Биё акнун ниқобатро барор, Зуҳроям. Ман дигар аз ту ҷудо зиндагӣ кардан намехоҳам охир. Э, бас аст. Ист! Чӣ кор карда истодаӣ, ҳа? Тамом. На барор, мушкиле нест охир. Исо, туро мепаронам. Дӯст доштаам, чӣ кор карда истодаӣ, ҳа? Ман зиё ҳастам. Маро мепаронӣ? Маро дӯст доштаам нагӯй. Зуҳро, ба худ биё. Мепаронам туро. Ист! Ҳаргиз ин корро накун, ист. Ё ин ки парон. Парон маро, парон. Ҳоло ҳам гап зада истодаастӣ? Парон маро, Зуҳроям. Инҷо парон, дар қалбам парон. Парон. Зуҳро, ист! Ист, напарон, ҳамкор! Чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ кор карда истодаӣ ту? Чӣ гапа, э бача? Чӣ кор кардӣ ту, ҳамкор? Чӣ кор кардам? Ҳаётан наҷот додам. Чароро ту паронди, аблаҳ? Мекушам туро, мекушам. Э, баги даста чӣ кор кардистӣ? Бешараф, ман туро мекушам. Мекушам туро. Мекушам туро. Мекушам туро. Сарде маро, сарде, сарде маро. Комиссар, комиссар. Дастгириш кунед. Сарде, мекушам он аблаҳро. Қариб маро мекуш. Шуд, ман ором шудам, маро раҳо кун. Сардорам, ором шавед. Худоҷон. Зубайд. Бинак. Ҳамкор, маъзарат мехоҳам. Ба эҳсосот дода шудам. Вақте духтари ниқобдорро аз даст додам, девона шудам. Хуб ҳастӣ? Кане ист, онҷоро бубинам. Оҳ, бисёр бад менамояд. Ба назди ягон табиб равем чӣ? Ба назди духтар рафтан. Сардорам, ором шавед. Чӣ хел одам ҳастанд онҳо? Ягона чизе ки ман хостам Аднани Ҷасурро ба наздам орам. Кори худамро худам маҷбурам ҳал кунам. Хайр, ин бор худам рафта Аднани Ҷасурро медуздам. Ҷасур? Ту киро медуздӣ, ҳа? Агар тавонӣ, ана бидузд. Чӣ шуда, харгӯш? Аз тарс тар кардаӣ ку? Натарс, туро бисёр латкӯб намекунем. Ту парво накун, Камол бародар. Ман худам инро маъюб мекунам. Кани биёед, ҳар дуятонро латукӯб мекунам. Мелисро аз Камоли сиёҳи абла наҷот медиҳам. Ҷасур ин чӣ мегӯяд? Намешунавӣ магар, бародар? Дӯстдоштаи туро гап медиҳад. Чӣ? Дӯстдоштаи маро гап медиҳад? Тамом шудӣ ту, такашӣ. Мелис ба ман мезебад, на ба ту. Ту ва Аднан монеи ба даст овардани дили Мелис ба ман нашавед. Ё худоё, Мелис ки аст? Бародар, ба худои дӯстдоштаат аст. Духтари дӯстдоштаи маро, ҳа? Ту худат кӣ ҳастӣ? Сардори аблаҳо ҳастӣ. Мелис мисли гули ғунча аст, нозук ва зариф аст. Ӯро магар ман ба ту бар ин аблаҳи кӯчагард медиҳам? Ё худоё, Аднан ӯ чӣ мегӯяд? Такаши рост мегӯяд. Мисли ман нозук ва нозуктабиат. Ё худоё, ман чиҳо гуфта истодам? Ин такаши ба сарам бало мешавад. Бародар, чаро истодаем? Инро ҳарчи зудтар латукӯб кунем. Ин аблаҳи нобакор маро дуздидан мехост. Туро ба дом афтодан. Ҳамин тариқ Мелисро аз ту ҷудо мекард. Вой рӯбоҳ, вой. Кани инро бизанему ба маҳаллаашон баргардонем, ба маҳаллаи хитоиҳо. Ман хитоӣ нестам, ҷопонӣ ҳастам, фаромӯш накун. Аз ҳар дуи шумо ҳам наметарсам. Ман аз ишқе ки ба милис дорам ҳар дуятонро мезанам. Туист Камол бародар, ин одамро ба ман мон, ман ӯро мезанам. Кани наздик шав! Ё худоё, сарам кафид! Чӣ хел мард ҳастед? Тарсидед, ҳа? Кани гум шав аз ин ҷо! Охир Аднан, гузор инро. Ӯ арзиши заданро надорад. Ман боз бармегардам, милис аз они ман мешавад. Гум шав аз ин ҷо! Гум шав! Даф шав! Нест шав! Зуд! Шуд. Ором шав, Аднан. Э, хайрият, хайрият ки ҳаяму духтари фукчухти чаман халос шудем. Ҷанговар ҷонмон халос кард. Омин, омин. Анака ҷанговар ӯ духтари беҳунара мегира, ҳиҷрии мо сайрам қати хонадор мешавад. Ҷанговарро дар куҷое бинам, аввал ташаккур мегӯям. Албатта миннатдорӣ бика, албатта. Чӣ гап? Бисмилла, бисмилла. Шумо боз ки ҳастед? Дар маҳаллаи мо чӣ кор мекунед? Ман медонам чӣ хел ба гап медароед. Ана ин хел. Аҷаб, устодам зиёд чӣ кор кард? Як ба ӯ занг занам. Алло, устод Зиё? Устод, ман ин заҳоро задам, шумо Зуҳроро пайдо кардед? Ёфтам, ҳиҷрӣ. Ба домулло Зиё будани шумо бовар накарда? Не, бовар накард. Аҳ, устодҷонам, э, дидед, бисёр зиқ шудам. Устод, Зуҳро ҳам ба наздики ҳақиқатро мефаҳмад, парво накунед. Ғамгин нашавед. Устод, нав ба сарам як савол омад, мумкин аст пурсам? Напурс, ҳиҷрӣ, напурс. Устод, дар қурутов гӯшт андохтан ҷоиз бошад ё не? Чӣ? Ҳамин қурутови гӯштӣ ҷоиз аст? Алло? Э, марак. Алло, устод? Алло? Куш телефонае? Хай, майлаш, саволро баъд мепурсам. Оча? Бобо? Эвой, эвой. Эй, ҷанговара? Ова ҷанговарай, ози ҷазошона мета. Ҳавзонакан? Зануро зан! Гум шавед! Дафши наёҷа! Ай, худоро шукр, шех, худоро шукр. Ҳе, офарин ҷанговар, кан табза! Мо ҳам дар бораи ту суҳбат доштем. Одамро ба ёд биёрӣ меомадааст. Бачам, мора қарздори калон кардӣ. Ай балои калон халос кардӣ. Ана ку, ай мо як зиёфати калон барои ту. Биё, биё хона бирем. Рафтем, рафтем, бачам, як оши бамазза мепазем. Рафтем. Хонум, ташаккур гуфтан лозим нест. Аз ростӣ лозим нест. Ман танҳо якчанд кӯчагардро задам. Яъне бовар кунед, ташаккур нагӯед ҳам мешавад. Ай, бачаме, ту чӣ мегӯй? Э, вақте ки ту ҳиҷриро ай санам ҷудо кардӣ, о мо ай замин то осмон ай ту миннатдорем. Рафтем, рафтем, бачам, рафтем, рафтем. Истед, шумо чӣ кор мекунед? Истед, накунед ин корро, ё Худо. Ту чӣ хел одами хуб будаи, ҷанговар. Ҳамкор, қариб буд маро мекуштӣ. Девона ҳастӣ? Ҳоло ҳам гарданам дард мекунад. Мурод, ман ҳаёти туро наҷот додам. Ҳам хеле миннатдорӣ баён мекунӣ. Аҳ, дӯстам, бисёр дард дорад. Кане бинам куҷояш дард мекунад. Даставаги Мурод, илтимос, мара нара, наздик нашав. Ранги мирали шикамба корот бугуния. Қуртуқ маҷи хиди нафас кашида наметунам. Домулло зиё будааст. Ман ба ту нишон медиҳам зиёро. Дастам безор кардӣ ки ту. Ором шав ҳамкор, худатро ба даст гир. Ана омад дарди сари ман. Бигӣ бачам, бигӣ, ҳамаи дар сархона барои худат кардам. Бигӣ, бигӣ, бигӣ бача. Вақте ки ту ӯ духтара ай ҳиҷрӣ ҷудо кардӣ, чизе ки бихоҳӣ мо иҷро мекунем. Меҳмон атои худой. Духтарҷон, акат да занг биза, бугӯ тез биёя. Шахсан худаш ҷанг оварда ташаккур бага. Тез занг биза. Э духтар, чи ту шахшида истодай? Чӣ ба истодай ман тура мегӯм? Ту чӣ хеле духтари маи? Як телефонам карда наметонӣ, е? Бигӣ, бигӣ бачам, бигӣ бихӯр. Бигӣ шарм накун. Бигӣ. Ягон чиз бигӣ. Ҷанговари ҷоне, телефонат занг задистай. Маъзарат мепурсам. Алло. Бале, бифармоед, гӯш мекунам. Бале, фаҳмидам. Бале, ҳозир дар як ҷои муҳим ҳастам. Меҳмонам. Тамом, зуд ба макони ҳодиса меоям, дур наравед. Ҷавоб намедиҳад. Охир чӣ ҷавоб намета? И ҷанговар ҳар рӯз меҳмони моай ки ӯ ҷавоб намета. Як смс равон ки ҷавобата асабим накунен. Бубахшед, ман бояд зуд биравам, маро дар макони ҳодиса мунтазиранд, таъҷилан. Не, не, намешавад бачам. Ай, ҳозир омадӣ, намешавад. Вале рафтанам лозим. Ай, не, не, бачаҷон, хел намешавад. Ҳичи нахӯрдӣ. Ай, паҳлава бигӣ, бачаҷон. Бигӣ, ҳама хел бамаза ки. Ман бояд равам. Ши, бача. Равӣ нака, бача, ман намемонамад ки ту бирай. Не, не, намемонам, ҳеҷ куҷо намерай. Мо меҳмонмона ин хел ҷавоб наметем. Оғои Саъдӣ, биё ҳамамон якҷоя як сурати хотиравӣ бигирем. Ҳа? Ку, духтарам, биё як селфи бигӣ. Ту чӣ истодай? Намешнавӣ очат чӣ мега? Ку як суратмон бигӣ? Деҳ Бунафша, ман худам мегирам. Деҳ. Ку як сари бута. Ана. Бисёр зебо. Ана ки ин сурата чамани сатангча дароӣ ку. Бинавис ки домоди ту дар хонаи мо авқотҳои бамаза хӯрдесай, авқотҳои ту маъқулш нест. Бинавис. Хонам чаман девона мешавад. Бигзор девона шавад. Ороиш кун охи. Ту чӣ хеле донишгоҳ мехонӣ, чӣ хеле фарзандӣ, гапногирӣ, ҳамун сурата роӣ ки меган, намефаҳмӣ? Ай, ҳоло ҳам боварам намеояд. Он муаззин боз либоси ҷанговарро пӯшида омада моро фиреб кардан мехостааст. Ай, ба худо ҳар вақте ки ба ёдам меояд асабӣ мешавам. Занакҷон, кане аз ин як бинушу ором шав. Нисбати ҷанговар рашк бурдааст, барои ҳамин ҳамин хел кардааст. Гӯш кун, Сана, дигар ҳиҷрӣ қадамашро ба ин хона намегузорад, духтарам. Ба ту смс омад, занакҷон. Шунидам, Қодир, кар нестам. Ту бисёр асабӣ ҳастӣ. Ё худоё. Ҳамааш аз пушти ҳиҷрӣ аст. Аҳ, ай, ай, ба чашмонам бовар намекунам. Чӣ шуда, занакҷон? Ай, ай, охир домоди ман дар он хона чӣ кор мекунад? Боз селфи кардаанд, Қодир. Ҳиҷрӣ дар куҷо аст, модар? Ӯро намебинам ку? Бас кун ҳиҷригӯиро, охир. Ту намефаҳмӣ магар? Душмани ман домоди маро аз ман ҷудо карда истодааст. Ман рафта домодамро мегирам, ба худо мегирам. Занакҷон, куҷоянд нинзаҳо? Дар куҷоянд? Нинзаи ҳақиқӣ ман ҳастам. Бихез бетарбия, бихез. Бо ранги Нурмади каҷала рафтор дорӣ. Охир чаро ба ман хабар намедиҳед? Ибра. Чаро ин хел мекунед, ба ман хабар намедиҳед? Хонум Тулинро то фурудгоҳ бурда, зуд аз он ҷо гашта омадам. Оҳ, агар дар вақташ баргашта меомадам, ҷазояшонро медодам. Хонум Тулина аэропорт бурдӣ, падар? Барои чӣ? Духтари тағоям номзадӣ дорад, барои ҳамин ба Хуҷанд рафт. Аз ни девона там қатъиян Тулин мерафтӣ, асабам ором мешуд, мерафтӣ онҷо шалишкаи хуҷандӣ мезадӣ, истироҳат мекардӣ. Хомӯш бош бетарбия. Хабари нинзаҳоро шунида зуд ба инҷо омадам. Дар куҷо ҳастанд онҳо, ҳа? Охир падарҷон, Аднан ҳамашро лату кӯб кард. Барои ҳамин ба ту ҳеҷ кас намонд. Аз ҳамин лиҳоз туро хабар накардам. Раҳмат Камол бародар. Медонед, ҳамаи он нинзаҳоро ба қабристон фиристоданӣ будам, вале духтари ниқобдор онҳоро ба ман нагузошт. Агар мегузошт, ҳамаи онҳоро нест мекардам, ҳа? Ҷасур, чеҳраи духтари ниқобдорро дида тавонистӣ? Комиссар Мурод, номи ӯ маълум аст. Ниқобдор, чӣ хел медидам, ҳа? Фаҳмо. Ҳамин Камол ба ҳамин девонагиш аз сада баақлтаре, Мурод. Ин чӣ хели саволе ки чеҳраи духтари ниқобдорро дидӣ ё не, Мурод? Аз болои маска чӣ хел рӯша мебинад? Ё Раббилоламин. Ё Худоё, тавба. Шояд гарданатро зер кардан ба сарат оксиген намеравад, Зубайд? Вақте ки ман ҷиқидим қирта-қурта, оксиген нафас кашидан натонистӣ, пружинаи сар ки вайрон шид, баъдам хел ҳаққи саволи беақло наметӣ. Намедонам ки гулӯи киро зер кардааст, Зубайд. Ман қирта-койтара ҷиқидим ки ё ки тай мара. Дар бораи духтари ниқобдор ҳатто камтарин маълумотро фаҳмидан мехоҳам, Зубайд. Ҳоло ҳам маълумот мегӯяд. Мурод, ту маро девона мекунӣ. Бародарам, духтари ниқобдор Зуҳро Шанли аст. Чаро намефаҳмӣ? Зуҳро Шанли зинда аст охир. Я фикр кун, Зуҳро Шанли, духтари ниқобдор, чанд бор омада милисро наҷот дод? Ду бор. Духтари амакиша, вагарна барои чӣ наҷотш метавад? Каме фикр кун. Оҳ, ин чӣ мегӯяд? Сафсата нагӯ, Зубайд. Зуҳро Шанли будааст. Як ҳикояро ҳамеша нақл кардан дилатро намегирад. Духтарам Зайнаб дар куҷост? Зайнаб дар куҷост? Рост гуфт. Зайнаб дар куҷост? Ё ин ки нинзаҳо ӯро рабуданд. Чӣ гуфтесте, падар? Ба ӯ ҳеҷ чиз намешавад. Аз пушти ӯ шуда духтари ниқобдор бо ман рафтори хуб накард. Ту чӣ гуфтесте, Мурод? Чӣ гуфтанамро медонам, агар гулӯямро зер кардӣ ба сарам оксиген намеравад. Ором шавед, ман ҳуҷраашро мебинам. Ана, худаш ҳам омад. Шом ба хайр. Зайнаб ҷон, ба мин либосо ранги Диловар Каримоваи. О ҷони ҷигари мае. Хуб ҳастӣ? Ё ки Зайнаб ягон махлуқ хафат кард? Хубам, хубам, ба ман ҳеҷ чиз нашудааст. Биё духтарам, биншин. Биши дар барам. Охир ба ӯ ҳеҷ чиз намешавад. Аз барои Худо нинзаҳо Зайнабро чӣ кор карда метавонанд? Бе ин ҳам ӯ ба ман машқи ҷангиданро меомӯзад, каратеро. Ту воҳима накун, охиру Ҷасур. Ман дастамро ба дар задам. Ҳеҷ чиз нашудааст. Дар дар задӣ? Ку як бор бинам? Зайнаб, бихи баленсад барам. Охир чӣ шудааст ба он ниндзяҳо? Аднанро чаро дуздидан мехостанд? Фаҳмидед? Фаҳмидем. Вале ки будани духтари ниқобдорро нафаҳмидем. Ту ягон фикр дорӣ, Зайнаб? Духтари ниқобдор дар куҷост? Духтари ниқобдор? Мурод, чанд бор ман ба ту гуфтам, духтари ниқобдор Зуҳро Шанли аст. Духтари ниқобдор дар ҳақиқат Зуҳро Шанли аст? Ҳамон дӯстдоштаи калтакела аст, а? Бетарбия! Намегузорӣ ки он духтари бечора дар қабраш оромона хоб кунад. Падарҷон, ин ин бачатон коргари КГБ аст. Чизере ки ман медонам, шумо намедонед. Мурод, ман дар ҳақиқат дар бораи духтари ниқобдор чизе намедонам. Бе ин ҳам ту дар ягон масъала чизеро намедонӣ. Дунё чапа шава, ту парво надорӣ. Мурод, аввал ин ки духтари ниқобдорро ту аз даст додӣ. Боз омада инҷо мардумро пурсу пос мекунӣ. Охир ту чӣ хел одам шудаӣ, Мурод, а? Ай ростӣ ман дига туро намешиносам. Ту гап назан, Зубайд. Бетарбия! Бетарбия! Духтари ниқобдор аз пушти ту гурехт. Агар ӯро намепарондӣ, ман ӯро дастгир мекардам. Дар ҳақиқат, комиссар Зубайд, ту чаро духтари ниқобдорро парондӣ? Охир ӯ маро аз дасти нинзаҳо наҷот дода буда? Гӯш кун, Аднан, мефаҳмонам. Агар духтари ниқобдорро намепарондам, духтари ниқобдор ин ношукрро мепаронд. Бо шарму ҳаёро намедонӣ дар байни мардум зидди ма гап мезанӣ ҷаноби Мурод, а? Ба худо браво. Агар ами аз ми девна намебуд, аҳволта бад мекардам. Одами паст. Худамро ба зур медорам, ки ин комиссарро назанам. Сардорам. Бале, сардорам. Фаҳмидам, сардорам. Бале, ӯ ҳам ҳамин ҷост. Тамом, сардорам. Муроду хез. Сардор занг зад. Як масъалаи муҳим аст. Чӣ хел масъала муҳим аст? Духтари ниқобдор дида масъалаи муҳимтаре нест. Ту бира, ман монда шудам. Духтари ниқобдорро дастгир карданд. Чиҳо мегӯӣ, ҳа? Дар амният аст. Мунтазири мо аст. Рафтем. Ёфтам. Ниҳоят ёфтам. Ин аблаҳро бубин. Маро ёфтааст гуфта чӣ қадар хушҳол шуд. Намефаҳмам, ман ба ин одам чӣ кор кардам? Рафтем, Зубайд. Ба худо зури Мурод. Ай ростӣ, фақат дар сарат фикри духтари ниқобдорай. Хаёлӣ шидай. Аммо духтар маъқултай. Девонаи ту, рафте мегӯям. Маъзарат мехоҳем. Бӯй кашед, бӯй кашед, маъқул мешавад. Бу букаш, бу букаш. Чами шапката намегирӣ? Маъқул шуд. Буш ба маза. Эй, офарин духтарам. Ҷаноб, ман ҳозир бояд равам. Баъдан боз меоям, мешавад? Шом ба хайр, раҳмат. Бачам ҳичи нахӯрдӣ. Оли бес чамани сатанча меояд. Чӣ? Чамани сатанча? Ҳоло нав омади ҷанговар. Магар мегузорем ки равӣ? Кани биншинем. Бишин. Аҳ, ана омадан. Бунафша, дара бикшо. Ай, кани як суист. Ту дар куҷо ҳастӣ, домоди ман? Ай, хуш омадӣ. Домодам, домодам. Ай, домоди ман, ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ, домодам? Ту домоди ман ҳастӣ. Домодамро диҳед? Намемонем. Ӯ меҳмони моай. Мора ай одамои бад халос кардагӣ. Ай, домодам, ту домоди ман ҳастӣ. Чаро ин занро халос кардӣ, писарам? Албатта халос кард. Чӣ ба халос намекардааст? Ҷанговарро наметем. Чаро домодаморо намедиҳ? Намефаҳмӣ? Наметем, гуфтум наметем. Ин ҷанговар меҳмони моай. Мефаҳмӣ ё намефаҳмӣ? Ҷанговар меҳмони мо аст, намедиҳем. Ҷанговар домоди ман аст. Ин маймунзанам арзиши ҷанговарро надорад. Девонаи шайтони ту, нисбати ман ҳасад мехӯрӣ, ам хеле? Нисбати ман рашк дорӣ. Касе ки ба ман ошиқ мешавад, ӯро ҳам рашк мекунӣ. Ҳиҷрӣ тамом шуду боз аз паси ҷанговар шудӣ, а? Маймунзанам, ту ҷанговарро ҷоду кардаӣ, вагарна чаро ба ту ошиқ мешудааст? Ай, мо ҷоду накардаем. Хонаи мо Бас кунед, бас аст. Чӣ кор мекунед охир? Одамҳои калон, ай бас. Модарҷон, гуноҳ аст охир. Ай, ай писарам, модари ту ман ҳастам. Чаро ту ин занро модарҷон мегӯӣ, а? Бале, рост мегӯед модарҷон, гуноҳ аст, накунед. Офарин писарам, танҳо маро модарҷон гӯй. Писарам бисёр ширин аст, бисёр ширин аст. Эй занак, ҷиндӣ шудаӣ? Ӯ фақат туро оча бига. Ман дар синни соли очашам, марам метавона оча бига. Бас аст охир. Кани ҷанговарро ба мо диҳед. Аз кай боз ҷанговари ту будааст? Ба ҳиҷрӣ чӣ хеле ки хиёнат кардӣ, ба ин ҳам хиёнат мекунӣ. Дар 2 дақиқа хиёнат мекунӣ. Ақлашро хӯрдааст. Ба ин духтар бовар карда намешавад. Ман шуморо огоҳ кардам. Аҳ, гапҳояшро шунидед? Гапҳояшро. Ту кӣ ҳастӣ охир? Ту чиҳо мегӯӣ? Ту фатпариде? Ҳозир ба ту нишон медиҳам. Кани ҷоруби ман? Бас кунед, бас кунед. Аз барои худо ин ҷорубҳоро кӣ дар ин ҷо мегузорад? Э, тоба! Ана ҳамин духтар. سخت‌ترین کار یه عاشق دل بریدن از یه دلبند. اگه راحت بود که فر دل از عشقش دگر کندم رفتم باره. آرام آرام آتش به دلم زدی، انشین که خوش آمدی رویای من. دخترها را دستگیر میکنید. هر دو این زنها آدمهای تاجر و ثروتمند را به دام خود افتانده شانتاژ میکنند. اوف اوف مراد، به این زن نگاه کن، همین قشرینکی است که بسیار زیبا است. قسم میخورم همه را به دام میاندازد، همه را میلشپانه. همکار تو این را نگاه کن. مار کو بینیمش؟ آی تا با زیبایی که همکار چی کار میکنی ها؟ من عروسی مرا بگی بیزار است. نه او رو اول من انتخاب کردم. بیده میگویم تو بچه ای من ای تو رسم رو بیده میگویم. بچه ها شما چی کار میکنید آخرا؟ این زنها در کارهایشان بسیار ماهرند. تا حاضر قریب 40 نفر آدمهای ثروتمند را به دام افتانده، دلخوشی کرده، رسم گرفته، تهدید کردند که رسمها را به زنهایشان میفرستند و پول گرفتند. مارها عروسه بینند. کنه بیده اون را. مراد تو چه بیعقل داری به عروسه اینجا؟ نه ببین همین دختر زیبی ما داره. این بینش روی سیاه موی سفید رنگ زینب ای رنگ عالم ببی ای زیبی تو داره. عالم زیبی من را ندارد فهمیدی؟ آن را بیده. یه بچه بگی دست بیعقلی نکن. بچه ها چیکار میکنید؟ به خدایید یا خدایا گوش کنید. هر دوی شما نقش دو ثروتمند و عروس باز را میبازید. با این دخترها شناس میشوید. بعدا هر دوی این دخترها شما را شانتاژ میکنند که در روی جنایت آنها را دستگیر بکنید. فهمیدیم سردارا فهمیدیم. کنی به من بیده. یه بیعقل بدی عروسی مرا اینجا؟ عملیات را برباد میدهی. به من بیده. برای چی عملیات محو میکردم من؟ همکار چیکار میکنی؟ آن دختر تو را نگاه نمیکند آخر. برای چی نمیکرده؟ پیر شده ای تو نگاه نمیکند تو را. بچه‌ها شما چیکار میکنید؟ سردارم همین دخترک ما بگیرم. نه من میگیرم. برای چی تو میگرفتیش؟ هم دختر زیبی ما داره نمیفهمی؟ همکار به من ده، دیوانگی را بس کن آخر. ای جینگلم خیلی خودت خلاصه ببرو. کدام دختری که مدام خول میشوم مراد میگیرش. مراد همشه میگیره. همشه این همی مراد میگیره. جان ما در نوک بنی آورده سردارم. نفس میگیره. جان ما در نوک بنی آورده. از بخیلی میگوید سردار. بچه‌ها به خدایت درباره عملیات یگان سوال دارید؟ من دارم سردارم. ҳозир мо нақши мардаки оиладор, сарватманд ва арӯсбозро мебозем. Ҳамин хел нест? Аввалиш ки дар кисамо 1 сомон пул надорем ва оиладор ҳам нестем. Хай оиладор ҳам мешавам, дар нақшам ҳаст. Зайнаба мегирам, тӯймонам наздик омадагӣ. Аҷабо Зайнаб зани ма шида метавонад ҷингеламу? Дар ҳамин амалиётам агар зани ма шавад чӣ хеле сар дорам? Чӣ? Хай оламбабӣ зани Мурод шава мешавад. беҳудагӯӣ накунед. Ин бор хонадор фалон нест. Намегузорам ки амалиётро маҳв кунед. Шумо ҳозир инҳоро бигиреду дарҳол ба кор шурӯъ кунед. Гап нест ҷингиламо. Селенос коли Зайнаба мегирем, ови бинит мереза. Дар чилики Зайнаб чалара медозам, Муродам дам мегира. 40 рӯз тӯй мекунем, не ки аввал ай Зайнаб мепурсем ки розӣ аст ё не. Беҳуда ҳавас мехӯрӣ ҳамкор. Зайнаб бо ту хонадор намешавад. Ака барои чӣ Зайнаб зани ман намешида? Мегӯй зани ту мешавам, ҳа? Зайнаб ай маҳай. Мурод як гапат бигӯм. Ҳамин орзу дорем ки дар тӯи маву Зайнаб рӯи тура бибинем ки чӣ хеле сирх мешида, талхаи ту бикафа. Бе ин хел мешавад Зубайд, бе ин хел мешавад. Ранги маймунӣ. Ай. Биё домодам, биё. Бубин, хоҳӣ метавонӣ имшаб дар хонаи мо бимонӣ. Хайр, майлаш, худат медонӣ. Вале пагоҳ дар хӯроки шом мунтазират мешавам. Ҳатман биё домодам. Қавл дода наметавонам. Ҳар лаҳза кори муҳиме метавонад барояд. Ба худо зиқ мешавам. Гӯш кун, ҳатман мунтазир мешавам. Барои моро ҳамроҳӣ карданат ташаккур, писарам. Шаби хуш. Шаби хуш, домодам. Шаби хуш. Гӯш кун, Ҷанговар, ба домодам гуфтаниҳои модару падарам ҳавасат накунад боз, чунки ман бо ту хонадор намешавам. Ҷанговар, маро фаҳмидӣ? Бо кӣ хонадор мешавӣ? Ба ту чӣ? Баро, баро канӣ. Бирав, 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 зуд бирав, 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 бирав. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам. Хуб, ту чаро аз рӯи Такаши шикоят накардӣ? Чаро шикоят мекардам охир? Ман дӯст медорам ки ӯро бизанам. Гӯш кун, агар шикоят кунам, полис ӯро зери назорат гирифта маҳкам мекунад. Баъд ӯро зада наметавонам. Э, Зайнаб, бори гузашта ӯро чунон латукӯб кардам ки ту бояд инро медидӣ. Бубин, ин хел мушт задам, ин хел шата задам, баъдан як калаи дигар задам. Ором шав, чемпион. Мегӯяд ки мо бояд аз Мелис дур шавем. Охир ту худат ки ҳастӣ ки мегӯӣ аз Мелис дур шавед, ҳа? Медонӣ чӣ мегӯям? Ба ту ҳам Такаши, ҳам Камоли Сиёҳ ошиқанд. Ҳофизаи Камоли Сиёҳ дар ҷояш нест, туро ба ёд надорад. Аммо Такаши ба ту сахт дил додааст. Ҳар дуяшонро намехоҳам, ҳар дуяшонро мезанам. Ана ин хел. Во, во, во! Ай, Зайнаб. Зайнаб, Зайнаб ҷон, хуб ҳастӣ? Тамом, хубам, Элисҷон. Ай, мазрат мехоҳам, ақлам дар ҷояш нест охир. Бо ту бо ин аҳволат боз машқ мекунам ман. Хубам, хубам. Кани шин, Зайнаб, ба ин ҷо шин. Шин, шин. Хуб ҳастӣ ҳамин хел, не? Мебахшӣ. Хубам. Вай, Зайнаб, як чиз ба ёдам омад. Он духтари ниқобдор кӣ бошад? Ду бор ҳаст ки ҳаёти маро наҷот медиҳад. Як бор аз дасти нинзаҳо наҷот дод, як бори дигар аз номзадиам. Не, охир ин духтар кӣ бошад ки ба ман ёрӣ медиҳад? Намедонам охир, Мелис. Кубиги бародар, нӯшиҷон. Ташаккур, бародар. Мақсад ин ки Зуҳро туро бовар накард, на? Зиқ шудам, бародарам. Гӯш ки, бародар, ба фикрам афти навод маъқулаш нашид. Бини табин борик шикада, ҳама бини карчкамонанд зур буд. Мумкин хеле рӯя нағз набина. Шавкат, бас кун сафсатагӯиро. Ё худоё, тавба, бе ин ҳам асабӣ ҳастам. Барои чӣ асабӣ шудеста? Ё худоё, айби ма чие? Ба фикрам гуфтактаи ё қати Шавкат зиндагӣ мекунӣ, ё қати ма? Саросема нашав, ором бош. Гӯш ки, бародар, шояд духтари ниқобдор Зуҳро нест. Мо хато фикр кардем. Вақте духтари ниқобдорро Зуҳро гуфтӣ ту, ӯрам ба худаш гуфт кубе гӯш кунам ҳамин паданала чӣ мегуфта боша. Ин хел мешавад магар? 2 сол аз паси аждаҳор буд ку? Мелисро 2 маротиба наҷот дод. Ба ҷуз Зуҳро кӣ буда метавонад? Ба худо, ба фикрам далели аниқ надорем, бародарам. Ӯ набоша чӣ? Агар духтари ниқобдор Зуҳро набошад ҳам, Зуҳро зинда аст. Ӯро пайдо мекунам. Оҳ, бародар, ин чӯҷа кия? Ба ту чӣ? Расмро ба ман деҳ. Бадбахт, я чӣ ба ту гӯям? Ту Зуҳроро меёбам гуфта дар гирду атроф ҳамеша дод мезанӣ, боз шарм накарда арӯсбозӣ мекунӣ. Шавкат, чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел арӯсбозӣ? Ба ҳамаи чӣ кор дорӣ? Ин амалиёт аст, амалиёт. Ё худоя, тавба. Ин рӯз сиёе. Нагуфтӣ ин чӣ хеле амалиёт боша? Бадбахт морам хабар куда и хеле амалиётро хизмат кунем охи? Гӯш ку бародар, и хеле амалиётҳоро гап зан мо ҳал кунем. Ту ай паси Зуҳро биша. Меёбам, Шавкат. Зуҳроро меёбам. Номерои телефони ин амалиёт омада бутем, ман ҳаллаш мекунам. Ту ай пасаш наша дигар. Ин хел бошад, ман мехезам. Шаби хуш зебоям. Бо диққат бош, ҳа? Ту дарро маҳкам кун, ки ягон кас надарояд. Шаби хуш, Мелис. Оҳ, комиссар Мурод, яъне либоси домулогӣ пӯшида маро ба дом афтонидан мехостӣ? Маро ба ҷои заифиам заданӣ будӣ, ҳа? Номи дӯстдоштаамро истифода бурда маро дастгир мекардӣ? Ман ҷавоби инро аз ту мепурсам. Туро ба худам ошиқ мекунам, баъд зарбаи сахт мезанам. Ана ба домам афтодӣ. Ин одам чӣ хел ба ман аҳамият надод, ҳа? Аҷоиб, чӣ хел ба ман аҳамият надод? Ба ман ҳам аҳамият надод. Ба худо ман бисёр ҳайрон шудам. Умедворам инро ба ман мефаҳмонад. Аниқ пеши ягон зан меравад. Бубин чӣ хел пӯшидааст. Мелиси ишқам, тамоми шаб аз фикри ту ба чашмонам хоб наомад. Барои як лаҳза дидани ту дунёро медиҳам. Дишаб он Такаши аблаҳро чӣ хел лату кӯб кардам. Оп, оп. Такаши? Уф, ҳофизаи ин одам кай бармегашта бошад? Бас аст охир. Аз пӯшидани ин либосҳо дилгир шудам. Он Такаши нест магар? Такаши? Ӯ чӣ хел ҷасорат кардааст, ки ба ин ҷо ояд? Пеш даро. Оҳ, гули зебоям Мелис. Аднани Ҷасур? Ин қадар одами бешарм будааст. Охир Такаши, ба ту нагуфта будам, ки дигар ба ин ҷо наё, ҳа? Шатаҳои хурдаат басӣ накард. Инҷо чӣ кор мекунӣ? Боз шата мехоҳӣ? Ман ба назди ту наомадам, барои дидани Мелис омадаам. Чӣ кор мекунӣ Мелисро, а? Ба ту чи, а? Аз ту бояд пурсам. Албатта аз ман мепурсӣ, аблаҳ. Нафаре ки дӯстдоштаи Камоли Сиёҳро ба чашми бад нигоҳ мекунад, чашмонашро меканам. Аднан, Мелис дӯстдоштаи ман аст. Ту хомӯш бош. Нахандон маро, Аднан. Магар Мелис дӯстдоштаи ин мешавад? Мелис мисли як гули нозуку нозанин аст. Мисли Мелис бар ин духтари зебо дар дунё нест. Бас кун. Маро бо ин гапҳоят асабӣ накун. Гум шав аз ин ҷо. Мелис ин ҷо нест. Дар куҷо аст? Нест мегӯям, намефаҳмӣ. Бояд ки ӯро бубинам. Ҳар сонияе ки ӯро намебинам дар назарам мисли солҳо дароз мегузарад. Бародар, ин девона шудааст. Ё худоё, бемор аст, чӣ ҳаст? Нафаҳмидам. Аднан, Мелис ҳамин аст? Ҳа, ҳамин. Аднан, гӯш кун. Такаши бисёр бачаи хуб метобад. Мелисро ба ӯ диҳем, равад гум шавад. Чӣ гуфта истодаӣ, бародар? Маро асабӣ накун. Охир, Аднан, ин духтар бисёр хатарнок аст. Ман ин духтарро ба ӯ медиҳам, равад. Бигир, Такаши, инро бо худ гир. Раҳмат. Чӣ кор мекунӣ, бародар? Биё рафтем, биё рафтем охир. Расмро ба ман деҳ. Не, намедиҳам. Биде расмро. Мурам ҳам намедиҳам. Расмро биде мегӯям. Намедиҳам, мегӯям намедиҳам. Биё рафтем, ман ин духтарро ба ин додам. Рафт, биё рафтем. Камоли Сиёҳ, ту чӣ кор мекунӣ, а? Салом, ҳамкор. Ассалом. Маълум шуд, ки духтарҳо ҳоло ҳам наомаданд. Зодрӯзи аваз рафтан мумкин. Агар ҷавобшон дода боша, ҳозир мерасанд. Масхарабоз. Маро гӯш кун. Вақте духтарҳо оянд, ту гап намезанӣ, танҳо бо ангуштонат ишора мекунӣ. Ака, барои чӣ ту гап мезадай? Ман ҳам даҳон дорам, забон дорам, аз ҳама муҳимаш ман теда хушрӯтарам. Шуд, шуд, ҳамкор, фаҳмидам, омаданд. Катеш ма 200 миллион доллар нарх кардан, рости гап нафурӯхтамаш. Гапзан нигоҳ дорам. Ҳамин хел, дӯстам, хуб кардӣ. Мегум, ҷура бегона нашавад, тада 100 миллион да метамаш. Маслиҳат мекунӣ. Маро нигоҳ дора? Не, маро нигоҳ дора. Агар киртаи атлашон бупӯшони, ранги Сайҷалоли Тоҳир мешаванд. Чашмаким задестае? Агар бифаҳмам, ки як сомон надорем, чӣ хел мешида боша? Ҳамкор, чаро туро нигоҳ мекарданд? Ангуштаринатро нигоҳ доранд. Сафсата нагӯ, бачаи беахлоқ. Ина хестан пеши миллионер омадистам. Салом, ҷанобон, бо шумо нишастан мумкин аст? Чӣ бале, шумо фақат амр кунед. Марҳамат, бишинед. Бес стулта қафо бикашам. Марҳамат, бишин. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Ҷик ҷик. Салом. Ассалом. Зубайд, мурам шумо ба. Ман бошам Лайли. Ман Ширин. Мурод. Зубайдам. Аз шиносоӣ шодам. Майтида шодтарам. Ман Мурод ҳастам, Мурод. Ҳамин 100 миллион дар метавонад хонара, Мурод. Ба хотирам бонуво. Муқими Мансура 65 миллион доллар додам, киртаи атлас пӯшиданд, либоси духтари хати гирифтан рафтан Россия. Қатъи ду карта атлас мерем дар Москва Сити Навзира ҷашн бигирем. Ман розӣ. Ака, мегум, Дубайтон бибарам, дар сари Бурҷи Халиф бибарорам, тоно Дубая тамошо кунем. Ҳар тай болои Бурҷи Халиф ба парашют ба тага мепартем. Чӣ гуфтӣ, Мурод? Ман ба ту нагуфта будам, ки инҳо инҷо арӯсбозӣ мекунанд? Мурод, ин ба ту ҳеҷ намезебад. Чаро бо ман ин хел рафтор кардӣ? Ба ӯ нигоҳ кун, Зубайдро ҳам ба худаш монанд кардааст. Ака, Муроду одами хуб нест. Бечораро бероҳа кардааст. Ягон чизи дигар мехоҳед? Боз шарбат биёр. Нӯшиҷон. Ё худоё, духтарҳо, боз ӯ омад, ба ман часпидааст, дур намешавад. Ин одам ба бутпараст монанд аст, Мелис. Бигзор монанд бошад, ба мо чӣ, Нозия? Ба мо чӣ дахл дорад бутпараст будани ӯ? Ман дар ҷое хонда будам, бутҳо ҳаргиз динашонро иваз намекарданд. Яъне ту ба ӯ гӯй, ки ба ҷуз мусалмон ман бо дигар якҷо буда наметавонам. Ба фикри ман, аниқ аз ту даст мекашад. О, Нозия, ин чӣ хел доноист! Заҳр бар ин, ба худо, кош ман ҳам медоштам. Як чиз мегӯям, фикри гуфтаат бад нест. Бале, ҳамин хел. Салом, Мели. Биё, мо аз пай кор мешавем. Такаши. Салом. Салом. Гӯш кун, Такаши, ту бисёр одами хубӣ, аммо ман бо нафаре, ки мусулмон нест, якҷо шуда наметавонам. Яъне ба ин оилам ва наздиконам иҷозат намедиҳанд. Чӣ? Ба фикрам, аз ӯ халос шудам. Яъне мусалмон мебудам, бо ман якҷо мешудӣ, а? Албатта, чаро намешудам, вале аз сабабе ки динатро иваз карда наметавонӣ, ғамгинам. Ё худоё, ниҳоят халос шудам, халос шудам, охир халос шудам. Духтарҳо, чака фардо рафт. Рафтем. Ҷанобон, мо мехезем. Бе ин ҳам бегоҳ вомехӯрем. Майли, ман ҳам барам вертолёт ва заправка кунам, ки кор дорам. Рӯз бахайр. То боздид. Мегӯм, ака намурдем, имшаб дар хонаи миллионер истироҳат мекунӣ. Заномон хориҷа рафтанд, қасри калон холӣ ай. Ойлукома гирифтам, то саҳара ту ҳисобшон мекунӣ. Ин хайр бошад, бегоҳ мебинем. Хайр. Бай бай. Бай бай. Хайр. Хайр, духтарҳо, хайр. Ҳамкор, ту ҳам актёри хуб будаӣ. Дар 2 дақиқа дили духтарҳоро ёфтӣ. Ман дар ин корро таҷрибаи зиёд дорам, бародар. Кам кам биё, тура меомӯзанам, Мурод. Аҳ, Зубайд, аҳ, духтарҳо ба ту не, ба ангушти дастат ошиқ шуданд. Оли Шамси бачаи Маҷиди Европа мебарад, талхаи ту мекафа. Зайнаб? Он духтарҳо кӣ буданд? Кадом духтарҳо? Кадом духтарҳо? Масхарабозиро бас кун. Ҳар дуятон бо он ду шайтонча рӯи рост арӯсбозӣ доштед. Зайнаб, ҳамаша мефаҳмонамад. Чиро мефаҳмонӣ охир? Ҳар дуятон ошкоро хушҳолӣ доштед. Ҳеҷ шарм накардед? Зайнаб, ман гуноҳ надорам, Мурод гунаҳгор аст. Мара Мурод бераҳа кард. Ман бачаи нағзам. Духтаронро ҳамин гуфт, ки биям бишинанд. Ман намедонам, чӣ ба хеле кор кард. Чӣ мегӯӣ ту, ҳамкор? Ҳақиқатро бигӯй охир. Бигӯй, дар амалиёт ҳастем. Амалиёт? Чӣ хел амалиёт? Дар ин амалиёт бояд ин духтаронеро, ки одамҳои сарватмандро фиреб мекунанд, дастгир кунем. Дар амалиёт будааст. Ту киро фиреб мекунӣ? Тамом, модоме ки ин хел аст, мо ҳам дар ин амалиёт иштирок кардан мехоҳем. Ҳаргиз. Амалиёти пештара аз пушти шумо шуда маҳв шуд, ба ёдатон ҳаст? Ту барои чӣ хел мегӯӣ, ҳамкор? Хонум олам рост мегӯяд. Нақши сарватманди оиладорро бозӣ дорем ку? Ба мо ҳам сар дар кор аст. Бихел гумша, олам би ӯ тараф гузар. Э, гумша, тез ай. Зайнаб, дар ин амалиёт зани мушав бихӯрамад. Гурдата бихӯрам, Зайнаб. Илтимос, дар ҳамин амалиёт зани ма бишав. Илтимос мекунам, Зайнаб ҷон. Ман бошам, зани ту мешавам. Ана бибинед, ки амалиёт чӣ хел зур мегзарад. Намешавад, гуфтам. Сардори амният иҷозат намедиҳад. Дар ин амалиёт шумо нестед. Зубайд, рафтем. Занакҷон, биё туро ба хона бубарам, бего суҳбат мекунем. Дар хона бошӣ, ягон ҷо набро. Пеш аз омадан ман шуморо занг мезанам. Хуб, азиз дили ман. Чӣ? Хайр, Мурод, сӯзи дигар аст, корот. Нигоҳ кун, амалиёти гуфтаашон дурӯғ аст. Инҳо моро ошкоро фиреб мекунанд. Сайрам, чиро суҳбат кардан мехостӣ? Кани гап зан. Ҳиҷрӣ, бо ту бояд як чизи муҳимро суҳбат кунам. Сайрам, ман чӣ гуфтам? Хайр, чизе гуфтании гап зан охир, зуд. Медонам, ки ғамгин мешавӣ, вале ман бо ту хонадор намешавам. Чӣ? Медонам, ки ғамгин шудӣ, вале ман фаҳмидам, ки дилам ба ту моил нест. Дар асри 21 чӣ хел гаҳвора бахш боза? Саъдӣ, и кор шид ку, ана ба наздикӣ хонадор мешавам. Шида ки чи, тамом. Биё, ака, гувумона маҳкам кунем, набинанд, он шарм накунад. Ман диламро ба дигар кас бастам, Ҳиҷрӣ. Худоро шукр, аз Сайрам ҷонам халос шуд. Сайрам, о духтари ҳушёр, кани бигӯй, ба кӣ дил бастаӣ, ба кия? Ба ҷанговар. Ба ҷанговар? Кош ҳангоми низаҳоро заданаш ӯро медидӣ. Ҷавонмарди ҳақиқӣ, йигит, чунон боқувват буд, ки яку якбора дилам ба ӯ гарм шуд. Ё Худоё, ғайриимкон аст. Бирав, Ҳиҷрӣ, акнун ту рафта бо Санам гап бизан. Ӯро дӯст медорӣ, бирав. Бале, назди ӯ меравам. Лекин ба ӯ дӯстдориятро гуфта наметавонӣ. Чӣ хел гуфтанамро намедонам, Сайрам. Чанд бор гуфтам, он духтарро тамоман фаҳмида намешавад. Мисли ҷанговар бишав охир? Каме йигит бишав, ҷасур бош. Чӣ кор мекунӣ? Пешаш меравӣ, дарашонро ин хел мекӯбӣ, ӯро хостгорӣ мекунӣ. Агар надиҳанд, мерабоӣ, гурехта меравӣ. Мисли ҷанговар бишав охир. Бихез. Ман меравам. Ист. Ба ӯ бигӯй, ки аз ҷанговар дур шавад. Ҷанговар аз ман аст. Худоё, ман акнун чӣ кор мекунам? Рав, Ҳиҷрӣ, чаро истодаӣ? Рав, бо ӯ гап зан. Майлаш. Ҷанговар, ягона султони қалбам. Кай бо ту вомехӯрда бошам? Санам! Санам! Санам мегӯям! Санам, баро бояд суҳбат кунем. Ё худоё, тавба. Ба ӯ нигоҳ кун. Эҳтиромаш кардем, ба болои сарамон баромад. Барои ночиз кор номзадиро барҳам медиҳаде? Не, охир корашро бин. Тавба кардам, худоё. Охир гуноҳ аз ман аст. Бисёр эҳтиром кардам, бисёр. Ба кӣ мегӯям, Санам? Ба берун баро. Ман инҷо мунтазирам. Ё худоё. Дар куҷост ин духтар? Санам? Хайр, ангуштаринро партофтӣ гуфта аз шарм рӯбарӯям баромада наметавонӣ, а? Пушаймонӣ фоида надораду, аммо ман одами бевиҷдон нестам. Санам, нисбати ман хато кардӣ, аммо ба ту охирон имкониятро медиҳам. Баромада аз ман бахшиш пурс. Асабиям накун гуфтам, асабиям кардӣ. Дили маро вайрон кардӣ. Санам? Санам! Як сония. Санам! Як лаҳза истедед. Илтимос исте. Санам? Модарҷон? Модарҷон, ман омадам бипурсам, ки аҷабо ягон эҳтиёҷ доред. Бо садои баланд дод задам, фикр кардам, ки хоб ҳастед, барои ҳамин вай кардам. Яъне ҷоруб. Ана ба ту. Истед охир. Баро модар мегӯяд. Модарҷон, илтимос, баро гӯш кунед. Ҷавоб биде, ҷавоб биде. Ана ба ту. Ана ба ту. Ин ҳама ҳақ. Ба куҷо мегурезӣ? Модарҷон, илтимос. Ба куҷо мегурезӣ? Исто. Инҷо биё. Ай. Ай. Биё каме инҷо бишинем. Биё. Бунафша, ман ниҳоят бо Ҳиҷрӣ гап задам. Дар бораи чӣ? Дигар ӯро дӯст намедорам, гуфтам. Чӣ? Ё худоё, шунидагиҳоям рост аст? Ба гӯшҳоям бовар намекунам. Бунафша, ман диламро ба дигар одам бастам. Ба дигар кас? Ба як йигит бастам. Зебочашм, ҷасур. Ай худои ман, гӯё ки маро таъриф дорад. Номи ин шахси ҷасур? Бале. Султони қалбам ҷанговар аст. Ҷанговар? Чӣ? Ҷанговар? Дигар ба маймунсанам коре надорам. Чӣ коре хоҳад кардан гирад? Бале. Биё равем. Меравем. О ҷанговари лаънатӣ! О ҷанговари лаънатӣ! Ту чӣ хел дили дӯст доштаи маро дуздида метавонӣ, а? Ман туро мекушам. 5 моҳ шуд ойлик мо наметиҳам. Русия ай вақте ки сайрами девонаро дида, бу девонатар шуда. Дига мода ойлик нест. Хеле кор кардем, мо ту зан намегирем дига. Тавба кардем. Бисёр дуруст мегӯӣ бародарам. Мо бояд ҳарчи зудтар кор биёбем. Аҳа, бобои Қодире ку. Чӣ гап боша? Оламоро ҷамъ карда, ба худша мафия ҷамъ кардаиста боша. Чӣ гап ае? Надонам. Кофист. Аз ин пас хирошҳое ки ҷамъоварӣ мекунед ба ман меоред. Дар акси ҳол ҷанговар домодам кори заруриро мекунад. Ҷанговар домоди ман аст. Аз ин пас ҳушёр бошед. Фаҳмо, майлаш ака. Рафтем, аз паси кор мешавем. Ҳамкор, сағра дилут пок айнаки. Ҷои кор гуфтӣ, ина пайдош кардем ҷура. Албатта бародарам, дили ман пок аст. Чӣ кор аст? Бифармоед чойи шумо, шарбати олучаатон. Ташаккур. Шояд Мелис ки будани Зуҳроро пинҳон мекунад. Нӯши ҷон, ягон чизи дигар мехоҳед? Мелис, гап зада метавонем? Албатта, дар бораи чӣ? Дар бораи духтари ниқобдор. Мелис, илтимос, дар куҷо будани духтари ниқобдорро ба ман бигӯй. Охир Мурод, ман духтари ниқобдорро намешиносам. Чаро намефаҳмӣ ту? Бояд гап занам, мегӯям. Маро фиреб карда натавонистӣ, акнун духтарамакамро фиреб кардан мехоҳӣ, ҳа? Ман туро мефаҳмам. Ӯ бароят азиз аст ва намехоҳӣ ӯро ба касе таслим кунӣ. Вале ба ту қавл медиҳам, ки иҷозат намедиҳам, ки полис духтари ниқобдорро дастгир кунад. Ба ин нигоҳ кун, чӣ хел нақш мебозад, а? Мелис, медонам ба ман бовар надорӣ, вале аз ту хоҳиш мекунам, гапҳое ки ҳозир мегӯям ба духтари ниқобдор бирасон. Ҳама чизе ки ба ту гуфтам дуруст буд. Ба ту дар ҳеҷ масъала дурӯғ нагуфтам. Туро бисёр дӯст медорам. Илтимос фаҳм, туро бисёр ёд кардам. Чаро ин хел мекунӣ? Чаро ба ман бовар намекунӣ? Ба ту эҳтиёҷ дорам. Лутфан инҳоро бирасон, Мелис. Ташаккури зиёд. Чӣ гап аст, а? Ту бозӣ карданро давом деҳ, комиссар. Бозии охирро ман мекунам. Бас аст охир, модару духтар қариб маро мекуштанд. Ин чӣ гап аст? Уф. Мебахшед, як лаҳза мумкин? Ман домулои масҷидро меҷӯям. Чӣ кор мекунӣ домулои масҷидро? Як саволро мепурсидам. Савол мепурсидӣ? Ана ин бачае ки омада истодааст ку ҳиҷри муаззини масҷиди мо аст. Саволатро аз ӯ метавонӣ бипурсӣ. Мебахшед, як савол доштам, мумкин аст бипурсам? Чӣ хел? Устод, як саволи муҳим дорам. Аз субҳ сарамро гаранг кардааст. Домуло, як бача ба хотири духтари дӯстдоштааш динашро иваз кунад ҷоиз аст? Чӣ? Ҷоиз аст, домуло, мегӯям. Шояд таъсираш карда бошад. Охир духтар амакаш аст. Эҳ, Зуҳро, кани баро, якравиро бас кун, қурбони чашмонат шавам. Бале устод, ҷоиз аст. Бояд инро аз устодам пурсам. Хуб, вале шумо домулло нестед, а? Як лаҳза. Устод, иҷа биё. Ту фақат хавка гӯш каш. Савол дорӣ, ҳа? Гӯш кун. Бисёр машғул ҳастам, баъд саволатро мепурсӣ. Устод, агар мард барои дӯстдоштааш динашро иваз кунад, ҷоиз бошад? Чӣ? Ман ҳам ҳамин хел гуфтам, устод. Писарам, барои духтар динро иваз мекунад, ин чӣ саволи бемаънӣ аст? Саволи ин рафиқ аст. Чӣ хеле ӯ пурсид, ба ту ҳамон хел гуфтам. Рафиқ? Бале, ҷоиз аст, устод. Чӣ хел? Ҷоиз аст гуфта пурсида истодааст. Писарам, барои духтар динро иваз мекунанд? А? Чӣ кор мекунӣ? Аз дини ислом гузашта бутпараст мешавӣ магар? Не, устод, бе ин ҳам ӯ бутпараст аст. Мехоҳад дини исломро қабул бикунад. А, яъне ин хел. А, ҷоиз аст, албатта ки ҷоиз аст. Албатта. Албатта. Яъне барои духтар динро иваз кардан ҷоиз аст. Чӣ хеле ки набошад, ишқ ҳиссиёти зебо аст. Духтар сабаби кори хайре шудааст. Ту вақтро аз даст надода зуд динатро иваз кун. Майлаш, иншоаллоҳ муборак мешавад. Худо аз шумо розӣ бошад, устод. Аз ҳамамон, ҳиҷрӣ. Бисёр устоди донишманд. Инҳо чианд, савол ҳастанд? Не, маҳсулоте ки имшон барои хӯрок бояд гирам, ки инҷо навишта фаромӯш накунам. Хати арабиро ранги пайпои мурча навиштаӣ. Ман хати арабиро хуб медонам. Ту Субасиро мешиносӣ? Субасии моро мегӯӣ? Бале, ӯ ҳамсояамон аст. Ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус тарбия медиҳанд.